аллакай 33 сол гузашт, вале Қудратуллои Ҳасан ба хубӣ дар ёд дорад ки чӣ тавр ову шиносҳояшро ба маҳалли садамаи нерӯгоҳи ҳастаии Чернобил фиристода буданд. ما سله بودم بردن اونجا من چی فریب کردن یا چی کردن که همون خیلی بردن بس نوسیبی بردن با اوج چرنول بردن منوستا 15 کسی 10 کسی он замон вай 29 сола буду дар корхона дуретгарӣ мекард. نفس کشی خیم بود اجازه نبود که ماهی بخریم ماهیوز همه چی گیتن زهرالوش دیدن مرغا همچون سوای هم همچون вообще قبیله نمیشه سو من قبیله چلی کد میدرمان میرم ҳоло Қудратулло ҳамчун посбон дар мактаби деҳа кор мекунаду дар рӯзғор кӯмак карда наберабонӣ мекунад. набераҳояш 10 нафаранд. дар радиатсияи гирифтааш дар Чернобил зуд фишори хунаш баланд мешаваду биноияш бад шудааст. мегӯяд агар медонисту ҳаққи интихоб медошт ҳаргиз ба ин сафар розӣ намешуд. آدم حکومتی مجبوری برای هیچ راه نداره دیگه من نرم دیگهش نرم کی میره دستگیری میکنه همه خیلی ҳоло вай 700 сомонӣ нафақапулӣ мегираду ҳамасола барояш ҳудуди 3200 сомонӣ ҷубронпулӣ пардохт мекунанд. Қудратулло шикоят намекунад ва мегӯяд ки мақомот барояш кӯмак мекунанд. танҳо дар ҳавлие ки зиндагӣ мекунад боз 18 нафари дигар иқома доранд. یک بار برای زمین مراجعت کردیم اگه حکومت نیو کلخوز جمعه ده عریضه دادیم عریضه ما آمد گفتن 2016 میتیم این حالی هم داده سیم вай 3 духтару 4 писар ва 10 набера дорад. барои хушбахтии комил ва бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил боз чанд сотих замин намерасад. یک زمین میداد مثال بگم که تمام سبکتر میشه. садама дар нерӯгоҳи ҳастаии Чернобил 26 апрели соли 1986 рух дода буд. он замон дар Тоҷикистон барои бартарафсозии оқибатҳои ин садама беш аз 6000 нафар ҷалб шуда буданд. асосан инҳо низомиву сохтмончиён буданд. феълан дар Тоҷикистон 1847 нафар бартарафсозони оқибати садамаи Чернобил расман сабти ном шуданд ва 1470 нафари онҳо маъюбони гурӯҳҳои якум ва дуюм мебошанд.